Салом алейкум ба ҳама мардуме ки видеои моро тамошо мекунанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон бародаро. Имрӯз 11 декабр 2022, якшанбе, молбозори Мискинобод. Хунуки аст, бовар ки хунукае ки ях мекунад. Ва бародаро бисёр менависад ки бозори Файзобод дар района съёмка ки бахшиш кӯшиш мекунем ки бирем, некем нашинем, саҳар хунук гуфтем мерем, мошин намеёвӣ, бовар ки саҳар хати намеёвӣ, хунук ки баъд бовар ки дина гуфтем мерем, хунук буд, мошин нест, мерай успеть намекунӣ, то мерай ки дуртарай успеть намекунӣ. Хай иншоалло худо хоҳад кӯшиш мекунем, мерем съёмка мекунем. Ягон чанд сум якси якаи? 3,5 ҳазор бо савдо мешавад. Бозор чӣ кардеш? Бозор 2,5 ҳазор кардеш. Ин қишкоро. Чанд сумай? Чанд сум? 5 ҳазору? Бозор чӣ кард? 2 ҳазор баракат. Ака, ака, бозора, ака, ин бозора, айси биё, айси биё, исай айси биё, айси биё, тавску, тавску, не, усу, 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 иси биё. Эй, себе съёмка. Себе сурат. Ака, 2,5 ҳазор баракат, ё, 2,5 ҳазор баракат. Ина барам даста. Ака шердил аи, шердил. 2,5 ҳазор. Шавара баракат ба дили кишо. نه چهار تا Ака, ина нархи моло 3 ҳазор. Бо чӣ дига? Нотуғри бозор ҷои хафагӣ нест. Ҳазор сума мехезам даста. Правильно. Ина 3 ҳазор сомон ро баракат ба дили кишо. Ака Искандар нарх хуб шикар. Муло бехафагӣ бозорда ҷои Чанд кило мекунад, ака Искандар? Чанд кило мекунад? Айро Аллоҳ фақат медонад. Ира Худованд. Иҷура хоя надора, хоя надора, живой вес ш 110 кило. Фаҳмидӣ? 110 кило живой вес, а? Шаст шаст. Нақшкора 3,5 ҳазор мега ака. Бо савдо мешавад. Ана я ҳарду бар наран баран. Иша 2 ҳазор мега, уша 1,5 ҳазор мега ака. Бо савдо мешавад. Чанд сумян ё? Ёран, чанд сумян ё? Аждаи? Шикору чандия? 3,5 ҳазорӣ мега ина ака, бо савдо мешавад. Кабута қати сиёҳ. Шикорои хушрӯ, а? Икира, я? Ина чанд сумян ака молу? Ҳазор сумӣ, ё? Ина. Ина яка номроша мега, кадме дар кора шавай рӯзай биё. 133 0980. Ина 93 133 0980. Файзобод биён 600 то 1800 любой намуд моз биё ба. Ина дуруи район дай, кадме дар кор шид, любой время занг бизана. Ина ми акай шавай чиғоте боша, ина якам хатшай. Чиғоте боша ҳаст. 800 сумна. Ина 800 сум қаиб бизолаш буда, ина бизолаш. Кабутак. Ана баъд чи ай бародаро ки нав ҳаминҷа қариб ҷанҷол мехӯрдем. Нархи тарбуза. Акай Сайчо, ина биё. Биё, биё, ҷура, ин ҳафта дамон нест. Ин ҳафта як чандими декабр, 10-ми декабр дигар гӯз кам шид. Ина, о. Гуфт кам шид, гуфт гӯштиш ба кило боло башид, 70 сомон меафтад. Аки Сайчо гӯш 70 мана 60 сомон. Як дарза алаф 25 25 сомон, 10 20 дарза алаф мекунем. Ина. Ана қиматтарак айне ки ай 800 сар мешавад. Ай 800 сар мешавад то 1400 2000. Ҳамин гӯшти гӯз касе дар кора 60 сомон. 2400 сомон ҳастанд. Ина, да. 24 соат ана касе ки дар кора занг бизанад. Номро чанд бай? 935 68 04 70. 68 04 70. Дар кора О. камтарак гӯшти қиматтарак ай 70 сомон ки моли беҳтарин. О, шавай рӯзай занг мезанӣ, меои мегирӣ. Дига 55 ма 60 ма халос. Халоси. Ба бародаро, як чиз дига меге одаморо съёмка ку. Нав ҳамҷа ҷанҷол шудем. Як хелш мея мега съёмка накма да YouTube дидам. Ана бароям менависе ки съёмка съёмка. Ина ина ин марда кош як хеш хидиш мея мега съёмка. Ина. Дувним ҳазорш мега. На кай сайчо савдош кайста. 2000 сомон баракат. Мардум тра марди 2,5 ҳазор нати ака. Гӯш ку. Ина. 22 баракат худо ака. 2000 сомон баракат. Ака. Давай. 22 баракат худо. 2000 сомон баракат 2000 сомон. Гӯшти 90 сомон меафта мардаки гӯш кун. Шишкаша бигир. Шишкаша бигир. Шишкаша даст ман. Ман шам мегирем. Ман шабо мегирем? Ман дар шохошам битам, шохошам метам. Шохошам битам. Шохошам метам. Ман шаб бигирем. Ана шишкаша бигирӣ. 2000 шкад, на 22 мегаш. Тоири Лободия. Тоири. Чанди мегӯй барора? 1100. 1100 сум мегӯян барора. Чандиш кардисан ё? 1000 суми кардисан. На солуғо чи? Солуғо 1.5. Солуғо 1.5 мегӯян. Чанд суми ака? Ё ма шаҳри фар надорам. Ина сол чанд сумаи солуғ ака? 2000. Ина 2000 мегӯян ака. Хай бозор бо савдо мешавад. И бур чанд сума ина? 200 мегӯяд. Арзуни арзунш кадма? Чандаи? 1600 то 2200 сума солуғо инамҷа. 10 солуғ буда бо савдо мешавад. Молои куҷо ака? Молои қалаи нав буда ина. Ина сиёҳша 4000 мегӯяд. Ё чори буда ё шишак. Уш чанд сума? У чорни бо муомила дорад. Иш 4000. Иш 5000 гуфтӣ, а? 5,5 ҳазор не бангиша мега. Ша 4000 ина. Бо савдо мешавад. Қишқоро киҷо нака? Ай бунгакиён буда ина ака. Хита нагирим, асиё? Хита нагирим, а? Қишқоро хушрӯ. Ина ака моло инам яка ина. Ай бунгакиён ай. Молои қишқорои хушрӯ. Ина буқо ака. Иша 13 мега, уша 13. Ой калон. Иша 13 мега. Буқаҷанг. 15000, қисирай буғиза? Қисирай, бозор чанд сум шикад? 12000 кадом бозор? Чанд сум ака буқа? Буқа 15000. 15000. Бозор чӣ кад ё не? Бозор 13.5 шикад. Бозор 13.5 ҳазор шикад, ай. Наҷина 6000 ега ака бо савдо мешавад. Бозори чӣ кард? Ҳол накардаиш хай бо савдо мешавад. Го ака 10000 ега бихзаш қисира шир дора чанд қа дора? Ҳоз надошта, я қисир буда. Қа чанд сумай буқа? Буқа 3000. Очаши? Очаш 5000. Очаш 5000 ая? Начальники говно. Муми, ке? Шума бо ак мегрези? Нагрез, нагрез. И гов чанд сумай? Не, иша 4,5 ҳазор мега. Ай бо савдо мешавад. Ин акаи мо бозор ҳамиш акаи мо ширин. Инам чанд сумай биха? Иш 7000. Ин қашқара 7000 мега ин акам. Бос ишам 7000 хай бо муомила мекунад. Бо харидори чӣ боша бо савдо мекунад. Бозор чӣ кардаш? Нишонамуна. Ой, шумо. Я якумгиш. Ҳа? 4.5 бо савдо мешавад. Иш чӣ банги? 5.5 ина бангиша мега ака. Иши 6000 ега ина иш. Хай бо харидор. Бо савдо мешавад. Чанд савдо шид? 14000. 6.5 ака. 6000. Бозор чӣ кард чака? Бозор чӣ кард? Бозор то 5 9 5 8 то 5900 5800 акалия надод. Каланша? Мода нарардиш. Ҳарч нара. 4000 мега ина яка ҳарч нарам хача. Бозор чӣ кард? 3200 сумӣ шум карда буд.